салом ба кулли мардуми Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд дар YouTube блогер шаванд ва суми хуба кор кунанд, ҳозир YouTube суми хуб додесай, бас барои шумо як канал пешниҳод мекунем ки дорои 1920 подписчик дора, монетизатсия дора, сообщества дора ва прямой эфир дора. Дӯстони азиз, шахсоне ки агар ки мехоҳанд ҳамин каналро бигиранд, бо як плюсаи дига дора ки мо шуморо як моҳ поддержка мекунем. Яъне чӣ? Силкаотона дар экранҳо закрепит карда, чтобы одамо подписатсиятон кунанд, видеоатона тамошо кунанд ва лайк монанд ва бо комментариятон кунанд. ҷои намефаҳмидагиша дар WhatsApp мо менависед, мо ба шумо видео карда метем ки яъне чӣ хел дар канал видео партфан дар кор, чӣ хел монетизатсияро гирон кардан дар кор ва чӣ хел дар промои эфир монетизатсияро гирон кунем. Ишқилиб ки канал монетизатсияш гиронай, дорои 1920 подписчик дора, беҳтарин каналай ва метавонед харидорӣ кунед ва аз YouTube суми хуба кор кунед. Агар ки видеоҳои тенҷа монтаж карда хушрӯ карда партоед, можда $200, $300 кор мекунед. Барои ин чӣ кор кардан кор? Рақами рӯи экран занг мезанем, дар хати алоқа мебуроем, бо шумо тамос мегирем, маслиҳат мекунем. Канали мо 20,000 фақат. Аксия қати 20,000 халти дестай. Шумо 20,000 мегзаронед дар карта ва канала қабул мекунед. Мутахассиси мо канала дар телефони шумо бо воситаи WhatsApp видео карда занг мезана, мегатон ки куҷоша биҷихен, куҷоша наҷихен, духетабни оформит карда зашиташ қати карда метатон, соҳибуш фақат шумо мешавед, тамом. Дига касе дахолат кардан наметона. Отвечаю. Агар ҳамин канал кадомида маъқулай ва мехоҳад ки дар оянда блогер шава, бас ҳамин канал барои шумояй, рақами рӯи экран занг мезанем, дар хати алоқа мебуроем. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Тоҷикистон ба пеш. Ман бо шумо будам, Овораи Ниҳом Километр.